салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навор имрӯза бародаро мошинои майдаанам якта трактори фурӯширам ҳастак 18 тан ҳамагӣ бародаро баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. беҳтарин чизон, беҳтарин нархи арзону қиматҳои ҳамаи намуд ҳаст бародаро баҳри шумоан. Я ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. Я дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқулай ҳатман дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед дар рақамҳои ман равон кунед дар WhatsApp. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси имрӯза дар рӯи экран видеои моро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ. Toyota Avanti соли баромадаш 2012 солаи сӯзишворӣ бензин кузов седан бародаро. объем мотор 1.8 коробка передачи автомат. фавран фурӯхта мега мешавад. мошин дар ҳолати хеле хуби техникӣ қарор дорад. мега ягон камбудӣ надорад бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 125 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. дига маълумотош занг мезанӣ хитон мефаҳмӣ бародаро. 4 баллони нав дора, ягон камбудӣ надорад. мега 100 километр да 7-8 литр мехӯра. марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico соли баромадаш 1997 солаи сӯзишворӣ бензин газ бародаро. кузов седан, объем мотор 1.1 коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош 1 сол. тонировкаш 5 моҳи дига мондагист бародаро. ина 1 сола ҳуҷҷат, тонировкаш 5 моҳи дига. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 30 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ. Honda Solaris соли баромадаш 2021 солаи сӯзишворӣ бензини холия бародаро. кузов седан, объем мотор 1.6 коробка передачи автомат. мошин пашти пачка бародаро. 2021 солай. ягон айб надора, ҳамаш 100% гарантиш қатъи. нархша 175 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина бародаро 174 750 сомон. касони харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla соли баромадаш 2013 солаи сӯзишворӣ бензин кузов седан, объем мотор 1.6 коробка передачи автомат ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. расход ягон чӣ надорад. ҳамаш 100% алиш намешавад. нархша 140 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошин соза, ягон камбудӣ мега надорад, расход надорад, ҳамаш 100%. ина бародаро, мошина хитон бинед, навишава ҳалолиша 100% мошин мега ягон камбудӣ надорад. харидор бошед, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародаро. панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B соли баромадаш 1999 солаи сӯзишворӣ бензин газе, кузов седан, объем мотор 1.8 коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳо то охири сола мега. гази евро 4, аккумулятори нав, 4 баллони нав, кондитсионер дорад. ҳама чизаш 100% бародаро. ина мошин нархша 39 500 сомонӣ мега ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 соли баромадаш 2003 солаи сӯзишворӣ бензин газ, кузов седан, объем мотор 1.6 коробка передачи механика. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 18 000 сомонӣ ки бо савдо карда мешавад. мега дига чизоша занг бизанед, худам ба телефон ҳама чизша мефаҳмонам бародаро. нашод ҳуҷҷати нашод дига чизош худаш мефаҳмонад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ин мошин 07 қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори ё нашод дига чизош фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 50 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark II
соли баромадаш 1996 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор dv5, коробка передачи механикае ки мега мошин состояниш зурай, кондитсионер кор мекуна. Ягон опели седан боша мега ё хачибек соз боша алишани мешавад. нархша 31000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. 31000 сомонӣ бо савдо мешавад. касони харидорӣ марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумоӣ занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. Range Rover, соли баромадаш 2013 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов караван вореяи бародар, объем мотор дай, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуба, ягон камбудӣ надорад. хеле нахтон мошина бинед. ай номрош маълуме ки мошини зурай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 220000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. салонаш кожние бародаро, электропакет дорад, ҳама чизаш 100%. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нуҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G, соли баромадаш 1998 сол, сӯзишворӣ бензин, газ, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механик. бародаро ҳам худаш гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. задагӣ пусидагӣ надорад вабше. биё мега айпеши бин ҳамаш 100%. 4 баллони нав дора, гази евро 4 дора, кондитсионериш кор мекуна, ҳама чизаш 100% мега. нархша 41000 сомонӣ мега ки қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касони харидорӣ марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ. ина бародаро яктега Opel Astra G, соли баромадаш 1998 сол, сӯзишворӣ бензин, газай, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро 4 дорад бародаро, кондитсионер дорад, ҳар мултирулам дорад, ҳама чизаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 43000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидоре ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. фақат аз номи канали мо салом расонед, ба шумо скидка мекунанд. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira, соли баромадаш 2007 сол, сӯзишворӣ дизел, кузов караван, объем мотор 1.9, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нав омадагӣ, ай вагон нав гирифтагишан бародар, балонош наван, хадавои кузов, мотор, коробка 100 мега, ягон камбудӣ надорад. салоншаи нахтон бинед. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд ин мошин. нархша 54000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо да алоқа бошед бародаро. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. Lada Priora, соли баромадаш 2010 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. нархша 43000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. бо ба Camry 1 боша мега гап мезанем, алишани мешидаст ин мошин. ба Camry 1 занг занед мега бо маслиҳат мекунем. нархша 43000 сомонӣ мега. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидоре ё алиш кардан мехоҳед, ба Camry 1 марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародаро. сездаҳум мошини фурӯшӣ. Volkswagen Golf, соли баромадаш 2007 сол, сӯзишвориш дизелие бародаро, кузов хачибек, объем мотор 1.9, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хубай, ягон камбудӣ надорад. дар номрош Viber, WhatsApp, Telegram ҳам дорад бародаро. ина мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 6000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Viber, WhatsApp, Telegram ҳам дорад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. чордаҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti, соли баромадаш 2009 сол, сӯзишворӣ бензин, газ, кузов седан, объем мотор 1.8, коробка передачи механик. мошин дар ҳолати хубай, ягон камбудӣ надорад мега. алишани мешавад бародаро, сечка қатӣ.
ё астраҷи қатӣ бошад алишан мешавад мега. Нархша 46000 сомонӣ мега ки мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Касони харидори алиш кардан мехоҳед, марҳамат ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, бештар маълумотро худтон аз соҳиби мошин дастрас кунед. 15 мошини фурӯшӣ. Лада Нива. Соли баромадаш 1999 сол, сӯзишворӣ бензин, кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. Хай бародаро, Нивара ина худтон бинед чӣ хелай. Созай мега ягон камбудӣ надорад, қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. Нархша 16000 сомонӣ мега ки хай бо савдо мешавад. Охи ягон чиз беш савдо намешавад бародаро. کسانی خریداری مرحمت رقم ها در روی اکران شما زنگ زنید. بیشتر معلومات را از صاحب همین نیوا دسترس کنید. میگه سوز یگون کمبودی نداره. مرحمت زنگ زنید. 16 ماشینی فروشی. فولکسواگن پولو سال برآمدش 2021 سال است. سوزشواری بنزین خالی، کوزو سیدن برادر، ابیام موتور 1.6، коробка передачи механикай. ماشین در حالت خوب قرار دارد. یگان کمبودی ندارد. قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخش 200,600 سومانی میگن. 200,000 سومانی، 200,600 سومانی. نرخش 200,600 سومانی. کسانی خریداری مرحمت رقم ها در روی اکران شما. 17 ماشینی فروشی. اوپل کاروان سالی برآمدش 1997 سال. سوزشواری بنزین گاز، کوزو خای کاروان خدمت میفهمی برادرو. объем моториш 1.6، коробка передачи механикай. ماشین قرار دارد در شهر بختر قرغنتپه. نرخش 28000 سومانی میگه که خیلی سسته‌اش ساز برادر. اوپل کاروان خودتون میدونید. 97 سالای. کسانی خریدار نشد ماشین فهمیدن میخواهید، اینا برادرها ماشینی کاروان زنگ زنید. بیشتر معلومات رو از صاحب همین ماشین دسترس کنید. مرحمت زنگ زنید برادرها. трактор МТЗ-80 бародаро соли баромадаш 2009 солай. сӯзишвориш дизелник, состояниш созай, коробкаи навай мега. ягон камбудӣ надорад. балонош пачкаҳан. нархша 145,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. касони харидорӣ марҳамат занг занед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бо 145,000 савдо мешавад.